ассалому алайкум ватанони азизу гироме, ҳамзабонони азиз, мардуме ки барномаи Чашмаи умедро тамошо доред, мардуме ки бо умед ҳастед ки барномаи Чашмаи умед ба шумо як фоида мебиёрад, ба шумо як оянда месозад. ҳар боре ки ҳар барномае ки ман пахш мекунам, барномаи Чашмаи умед, ман дар дилам ният ҳаст, дар дилам нияти ҳаст ки ҳамин суханое ки дар ин барнома мегӯм ҳамон одамое ки дар коранд ҳамоно ба рафта мерасаду иншоаллоҳ ки ҳамин барнома ба ҳамон одамо як фоидаш мерасад, ба ҳамон одамо як раҳнамо мешавад, як инструксия мешавад, як вдохновение метиҳад, як ҳаяҷон метиҳад ки ҳаракат карда тезтар ба сари ҳамин коро шаванд. Дар бобати бисёр бизнесҳо мо гап зада рафтем. Имрӯз мехоҳам гап занам дар бораи бизнеси туризм. Тоҷикистони мо яке аз неъматҳои худованд додагӣ ҳаст, яке аз ҷойҳои табиати зебое ки дар дунё ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳастанд. бисёр ҷойҳои хуб дорем мо, бисёр ҷойҳои таърихӣ дорем мо, бисёр ҷойҳои табиати зебо дорем мо. Ҳафткӯл, Искандаркӯл, Чилчашма, манен дигар да. Ҳамино як сарчашмаи даромади асосии мардуми мо шудан метавонанд. Ман ки бисёр мегардам дар давлатҳои мисол Азия, манен Индонезия, Малайзия, Борнео, манен Бали, манен тараф ёки манен Малдиви, интакдар ёки Доминикана, Америка, манен тарафо бисёр чизҳоя дида фаҳмидам. Тамоми ҳамин чизе ки худованд табиати мо ба додагӣ аст, ҳавая капитал ба сохтана ёд гирифтан дар кор, ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. диққат кунед, ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. яке аз даромади асосие ки барои халқи мо зарур барои халқи мо чӣ хел даромадҳо барои халқи мо беҳад зарур асту мардуми мо пулдор мекунанд. ҳамон даромадҳое ки барқароршаванда ҳаст, то есть аз сари нав барқарор мешавад, ҳар сол такрор ба такрор барқароршаванда ҳаст. ин мисол шахтаи ангиш нест ки шумо канда фурӯшед тамом шавад, ёки шахтаи гӯем санги мармар ёки шахтаи тилло яки чӣ ки вай тамомшавӣ дошта бошад. Не, мо ҳамон даромадҳои аз сохтани мо дар кор ки барқароршаванда аст, ягон вақт тамомшавӣ надорад. имсол вай мекунед, халқ ва ҳунараше ёки маҳсулоташе пул мекунад, бо аз сари нав такрор мешавад, бо аз сари нав такрор мешавад, сол ба сол ҳамин такрор шудан гирад. вақте ки ҳамин чи такрор шудан гирифт, мардум ҳамон ба ҳунарашам зиёд шудан мегирад. яке аз сарчашмаҳои асосии даромаде ки халқи мо ба оянда халқи мо ба ёрдам мекунад, ин туризм ҳаст. Не ки стратегие ки ҳамин барои туризма ба пеш бурдани Тоҷикистона бояд ки мо созем. ин кора ҳукумат карда истодааст, кумитаи туризм карда истодааст, ҳаракати бисёр дорад. Не ки бе халқ ин кора кардан намешавад, бе ёрдами халқ ин кора кардан намешавад. бояд ки халқ, давлат такя ба халқ мекунад, халқ бошад бояд ки такя ба давлат карда ин кора кардан гирад. ман ҳозир анализ карда буромадам, мо анализ карда бирем вақте ки ҳамин стратегия вилояти сохта нишон додем президентамон ба ҳамон вақт мо анализ карда дидем ки лично ҳамин чизҳо мо анализ карда ман дидем ки моба асосан мебиёд 1 миллион 140 ҳазор одам омадаги 2019 ба то вақте ки коронавирус сар шуд 1 миллион 140 ҳазор основном омадаги горни туризм ба. горни туризм гуфта чизе мегӯн, вақте ки мебиёд ман ҳамин тарафҳои Помир меранд, тарафҳои Искандаркӯл меранд, кӯба обшем. горни туризм ҳамине ки ҳамин категория одамое ки горни туризм ба ҳавасаш аст ва ё иқадар пул расход намекунад. вақте ки во мебиёд сарфи назар вай моба мебиёд ёки дигар давлатҳо ба мерад ё Швейтсария ба мерад, дигар давлатҳо мерад ва ё палатка дорад, он палаткаша зада гуҷое бошад лаби дайро аст
просто во мехоҳад ки табиат ба зиндагӣ кунад, во мехоҳад ки пешком бисёр гардад, пиёда бисёр гардад, барои саломатише вастановит кардану вай горни туризм ин пиёда бисёр гаштан, кӯҳба будан, ҳамин табиат природа ба наздиктар будан, худи ҳамин характери одаме ки ҳамин горни туризм ба ҳавасаш аст, худаш ҳамин хел аст. ин мазмуни гапи ман чи? Вақте ки мо ҳисоб карда буромадем, буҷете ки мисол ҳисоб кардаги даромаде ки ҳисоби туризм, даромаде ки статистика ба ман дидам, количество тақсим карда бидам, 20 чанд доллар мефурод як одам ба. Диққат кардест, средне як туристе ки омадаги 20 чанд доллар даромад овардаги халқи мо ба ё давлати мо ба. Ин хеле кам, хеле кам. Значит, ман шумо хулоса оварданом дар коре ки мо худомо бояд ки позитсионировать накунем ҳамчун горни туризм. Майлаш ин кора кунем ки мо ай зарар намекунем. Не ки мо бояд ки сал дига хелтар карданом дар кор ки даромад зиёдтар шавад. Мисол ман ҳамон вақт дидам ки 6 миллион Ӯзбекистон мода омадаги 2019 ба фикрам мехел буд. Хай баъзе цифромам ки мо за хотирам буромадаги бошад, қариб ки моҳи май буд, ба фикрам моҳи ёки июн буд, ин чизо ман кардаги мо ба. Қазоқистон 9 миллион, Қирғизистон ҳам таки 5 миллион, 6 миллион буд, ҳамин хеле буд. Ҳамин хел буд да обшем. Баъд аз ҳамин ман гирифта анализ карда буромада дидам. Чӣ ба вай давлатҳо ба бисёр одамо рафта истоданд нисбати мо. Чӣ ба вай давлатҳо ба халқ бисёр рафта истодааст нисбати мо. Баъд бо анализ карда дидам Қирғизистон ба бисёртар одамо рафтаги горни туризм, дуюм ин Иссикул. Иссикул ин баҳр, озера. То есть кул, Иссикул ин кули озера. Халқ мерад барои баҳр рафта дам гирифтан. То есть ҳам горни туризм ва ёба бисёр ҷоҳои табиати зебо дорад Қирғизистон, ҳам озера бақувад. Хай, значит Ӯзбекистон кадом вай барафтаги бисёртар история, таърих, ҷоҳои асосии таърихӣ, Самарқанд, Бухоро, ҷоҳои асосии таърихӣ. Баъд бо анализ карда буромадем аз кадом территория халқ бисёр омадаги, аз Европа бисёр омадаги, аз тарафҳои Европаи дигар ҷо бисёр омадаги халқ, аз тарафи Хитой омадаги, аз Европа бисёртар, Европа ин дигар давлатҳо. мо ҳамин чизо гирифта дидана сар кардем, анализ кардана сар кардем ки фаҳмем ки ман нигоҳ кардем Россия бам бинед, Россия бам бисёр мебиён Москва, Санкт-Петербург, основном шаҳрҳое ки бисёртар туристо мебиёд. Москва, Санкт-Петербург кадом категория туризм мебиёд? ҳамон туристе ки таърих ба вайш аст, ҳавасаш асту мехоҳад ки бинад Санкт-Петербург, Исаакский собор, Казанский собор, ман ҳамин чизҳоро бинад, таърих. Шишта ҳисоби ҳамин чизҳо анализ карда дида, бале барои чӣ мерава одамо? Барои чӣ мисол Малдиве мера? Малдиве ба якчанда пансионат аст, тамом дига ҳеч нест, фақат просто экзотика, песок, немножко остров маленький, просто тепло. Унҷо мерава одамо барое ки ҳаво боду ҳавош гарм, барои дамгирӣ, барои вастановит шудан, барои ҳамин мерад. Ман ҳамаша анализ карда, ҳамина фикр карда хулоса ба омадам ки Тоҷикистони мо чӣ чизаша фурӯхта пул кардан метод? Бизнеси туризм ба. Бояд ки мо ҳамин чиза фаҳмем. Чӣ чизаша пул кардан метод Тоҷикистон барои бизнеси туризм? Чорта чӣ. ҳамин чорта чиза бояд ки мо ҳамавақт ҳамама халқа мо ҳамин точка ба нигоҳ карда ҳамин чорта чиза пеш бибурдан гирад. Тоҷикистон якдам ба туризм хеле пеш мерад. Мо бояд ки худомоя Тоҷикистона ҳамчун горни туризм позитсионировать накунем. Чӣ ба ки ин даромадаш кам. Вақте ки мо худомоя ҳамчун горни туризм позитсионировать мекунем, пешниҳод мекунем давлатҳои дунё ба, халқи дунё ба, ҳамон категория одамое мебиёд ки гуфтам ку шумо
вай иқадар нағз намебинад пули бисёр расход кардан, вай расходи бисёрам надорад, ҳамин вишмишокаш кифташ бимера лаби дарёам хоб рафта бо сари кӯҳ буромада фуромада ҳамин хел камакак расход карда мегардад. Вай категория одамо давлати мо ба даромади бисёрам намебиёрад. Биёянд ва ё ҳамчун дополнительни услуга биёянд мешавад, ҳамчун зам шуда биёянд ва гапи дигар. Неки категория асосии даромади туризм бояд ва ё ба ориентир кардан дар кор не. چی کار کردن در کار؟ یکم ما انالیز کرده برآمدم تنها در تریتوریا ولایت سوخت 72 آدم است که از 100 سال عمر زیاد دارد. حاضر به حکم ممکن حاضر سال که دیگه شده باشد ماه ایون بود یا ایول تابستان همین خیلی بود. 72 آدم یا 74 تا بود یا 72 تا آدم از 100 سال زیاد عمر دارد. این یکم نگاه کنید. این چی گفته گپ؟ ما باید تاجیکستان پوزیشنیرovat کنیم همین چیزا استفاده برده که долголетие. А долголетие سببش چی؟ عمر دراز سببش چی؟ این ناتورالنی продукции، مالهای طبیعی. ما باید تاجیکستان من این خیلی پوزیشنیرovat کنیم که بیاید تاجیکستان شما دم گیرید، مالهای طبیعی تاجیکستان بسیاره، هم ارزانه. نگاه کنید. من مثلا یک стол бага که وقتی که می خودمو با میوه و من این چیزا میموند کو میوه و ترمیوه و تربوز و خربوز و من این چیزا زیلن و من این چیزا میموند کو همین خیلی стол در اروپا و در ژاپن کنید $200-300 میرد. همین خیلی стол که وقتی که میشینیم обід میکنیم بازم میبینید که همین стол. این чуваки ما натуральная продукция. همین خیلی стол در امریکا تشکیل کنید натуральными продукциями $100-200-300 میرد. ما باید позиционировать کنیم تاجیکستان که долголетие همین فاکتور نشون دادن گیریم تمام دنیا با که یکم فاکتی که ما باید позиционировать کردن نشون تیم این долголетие. مردم دنیا گفتن در کار که بیاید تاجیکستان این جای هست که برای سلامتی تا восстановить کردن. تاجیکستان جای هست که برای реабилитация. تاجیکستان جای هست که برای برقرار شدن омолаживать شدن ارگانیسمت омолаживать شدنش. خواهی کوه ببری من کوه، خواهی آب تازه من آب تازه، خواهی باد و هوای تازه من باد و هوای تازه. چون که همین سه تا چیز خداوند دادگی، هم باد و هوا دادگی، کلیمت معتدل دادگی خداوند، هم آب تازه دادگی، آب به حد به مزه آب تازه دادگی. سال دبی بروید این آب نیست، دومینیکانا بروید این آب نیست، گاوای بروید این خیلی آب نیست. نیکی مردم میرد بالی بروید این خیلی آب نیست. نیکی مردم میرد از سبب که مارکتینگ کار کردگی. سیوم چیزی که ما از شما گفتیم مثال تمام همین چیز میوه و چیزی که هست ناتورالنی پروداکت‌ها همین خیلی کردن ما در کار است که یکم چیزی که تاجیکستان باید ماینی سر دیگر مردم با جا شود همچون برای پیشروی توریسم آدم باید خیال کنند من تاجیکستان میروم برای خودم восстановить کردن. خودش как раз بعد از این کرونا بسیار مردم دنیا уже فکر کرده است که چه خیلی خودش ایمونیتیتش بردارد، چه خیلی خودش عائلش سلامتیش بردارد. برای ما اگر که حاضر ما هر یک تاجیک جایهای بهترین تاجیکستان هر روز صورت کنده اینترنت و پرتوفتن گرد کم رولک کرده پرتوفتن گرد همین долголетие آدمای استوری همین کنده پرتوفتن گرد این خیلی فایده میکنه. Значит, یکم ما باید позиционировать کنیم تاجیکستان که натуральный продукт داریم، натуральный باد و هوا هست، آب خوب است، آب با مزه است، چیز خوب است. بیاید تاجیکستان با برای سلامتیتون восстановить کردن. То есть یکم позиционирование ما همین سلامتیتون восстановить کردن خواهد بیاید تاجیکستان. ما باید یکم این کار کنیم. بله، نیکی پنسانتای ما تیار نیست، دامادخای ما تیار نیست. این دویم گپی که من میگم، من به میبیاموزه. ما باید که تاجیکستان همین خیلی позиционировать کردن یاد گیریم. دویم چیزی که ما позиционировать کردن ما در کار، همچون گارن توریسم نیو، من این خیلی позиционировать کردن در کار. دویم چه خیلی позиционировать کردن در کار. تاجیکستان جای برای سمینی odдых. برای چی؟ برای چی ما باید که مردم گویم مردم با позиционировать کرده فهموندن توانیم که تاجیکستان جایی هست که برای یک خود اومده کوه بگشتن نه، برای سمینی odдых، برای دمگیری عائلوی. چی با که ارزش‌های عائلوی ما با بلند. ارزش‌های عائلوی ما با بلند.
баробер тозагӣ мо ба баландай, баробер чӣ хеле ки мо нагӯем ҳурмати эҳтиром мо ба баландай, мардуми мо меҳмоннавозай, мардуми мо ҳамин хел аст ки худатон авер хотиротон мумкин бошад, ҳамин кӯдак будем, падару модари мо чӣ хел мекард, конфета ёки ягон чизе ба маза ё гӯшт ё чиза эҳтиёт карда рус мекард ки меҳмон биёд, меҳмон батияд, ки меҳмон биёд, меҳмон ба медод. худаш мумкин ки ҳамун чиза намехӯрд фарзандош хати, не ки меҳмона ҳамин хел гусел мекард ки подшоҳ барин. барои ҳамун халқи мо ки меҳмоннавоз аст, ин чиза худаш табиаташ ба ки ҳаст, ин чиза халқи мо ёд додан осон. барои ҳамун дуюм чизе ки мо бояд позитсионира кунем Тоҷикистона, Тоҷикистон ин ҳамчун место для семейни отдих. Тоҷикистон ҳамин хел ҷое ҳаст ки барои дамгирии оилавӣ, оилат қатӣ биё. вақте ки одамо оила қатӣ мебиёд, ҳар як оилаш камаш ба як сутка ба $200-300 расход мекунад. ё 3 кас, 5 кас, 6 кас. вақте ки оила қатӣ ки омад, оила ба комфорт сохтанаш дар кор. Тогда он вақт ба вай гостинси беҳтарин мегирад, равад ҳам пансионати беҳтарин мемерад, гирад ҳам такси дуруст мегирад, любой хизматрасони ё услуга чизе ки истифода барад, чизи сиҳат мегирад оилашба, фарзандҳошба. ин як. дигараш ин ки вақте ки оила қатӣ омадед, худаш мумкин ҳавас надорад ягон чизе сувенир, ягон чизе халқи мо гирифтан, мисол либоси халқи ёки сувенир ё тӯҳфаи халқи, мумкин писараш ҳавас дорад, мумкин занаш ҳавас дорад, мумкин духтарчаш ҳавас дорад. средний чек ҳар як туризма резко мебарад, аз $500 боло мешавад. агар ки ҳозир горни туризма $20 расход карда буд якта турист омадагиш Тоҷикистон ба, ин мизерни даромад. вақте ки мо Тоҷикистон ҳамчун место барои семейни отдих гуфта позитсионировать карда нишон метиҳем, ҳамина дар асл мекунем, средний чек $500 мегузарад, мумкин $1000 ҳам гузарад. ина бояд ки ману шумо ёд гирем. сеюм чизе ки мо бояд кунем, якум ман гуфтам, мо бояд ки натуральный продукт, восстановление саломатии, здоровье, мана ин чиза гуфтем, далголетие, ҳамина кӯш карда як точка ба задан дар кор. саломатита барқарор кардан хоҳӣ, Тоҷикистон рафт. саломатита барқарор кардан хоҳӣ, натуральными продукциями, бе химика, бе химия. мисол мо медицина ба мо Корея гузашта наметоем, ҳозираш ба технология ба Япония ёки Германия, ин чизҳо мо гузашта наметоем. барои ҳамон мо намегӯем ки мо клиникаҳои бақувват дорем, диагностики бақувват дорем, оператсиони мо ин гапа намегӯем. мо мегӯем ки агар хоҳӣ ту саломатиро барқарор кардан, иммунни системата барқарор кардан, аз ҳисоби табиат, чизҳои табиӣ Тоҷикистон биё. бе химия, бе лекарства. барои ҳамон Тоҷикистон ҳама дертатар коронавирус пайдо шуд, ҳам ҳозираш ба давно уже ба фикрам коронавирус Тоҷикистон ба қайд ба нагирифтаистона. анча шуд як моҳи гузашта Тоҷикистон будагим гуҷо ба хондам ки байни як мамед ду мамед якта ҳам уже қайд гирифта истодаги набудааст. мумкин ҳозир бошад, конечно, чиба самолето мера мебиёд одамо пайдо мумкин шавад, не ки баробирам серавно мо ҳамин чиза легко аз сар горзондем. агар ки шумо диққат карда бинед, Европа бинеду мо бинед, ҳазорон бор шукр, ин ғамхории Парвардигор қатӣ. чиба ки халқи мо серавно иммунни системаш бақувваттар нисбати дигарҳо, нервни системаш ҳам бақувваттар. значи якум, саломатита барқарор кардан хоҳӣ, Тоҷикистон биё, аз ҳисоби натуральни продуксия, молҳои табиӣ, ҳавои хуб, оби хуб, кӯҳсор, мӯътадил боду ҳавош, бисёр барои ин як. дуюм чиз гуфтем, семейни отдих. Тоҷикистон ҷо барои дамгирии оилавӣ. мана ин хел чиза позитсионер кардан мо дар кор. ҳар як турист аз ҳисобе ки мисол ҳисоб карда буромадаги бизнеси туризм, вақте ки ҳамин турист ягон давлат мерад, 95-97% пули кисаша ҳамон давлат ба монда мебуравад. ҳамин пули кисаша ҳамон давлат ба монда мебуравад. такси ба пул метиҳад, хӯрока ба пул метиҳад, лекарства ба пул метиҳад, ҷои хоб ба пул метиҳад, ҳама чи ба пул метиҳад, телефон ба пул метиҳад. ҳамин пулаш ҳамонҷо монда бад мебуравад. якта туриста пурсидиан ки кадом як европейца ки чандта давлат ба будааст, куҷо ба рафтӣ? ба гуфтааст ки ҳамин ҷо рафтам,
пулам расход карда гаштам. Ман хел Хитой ба омада из Қазоқистон ба Россия ба дига. Гуфтас Тоҷикистон рафтам. Кисам ба 1000 чанд доллар буд, ҳамаги як ҳафта ба 200 чанд доллар расход кардем. Да як ҳафта. Ҳамин пулама мардуми тоҷик натонистанд ки гиранд. То есть ман ба ягон чизе пешниҳод накардам ки ман харам. Дидед? Ягон значит кадом ҳунара халқи мо бояд ёд гирад. Хизматрасония. То сервиса зиёд кардан дар кор. Маҳсулота пешниҳод кардана ёд гирифтан дар кор. Мумкин ки шумо маҳсулоти хуб доред, не ки вай бозораша сохтана ёд гирифтан. Вай клиент ба пешниҳод кардана ёд гирифтан дар кор. ин беҳад зарур. Мумкин шумо ҳунарманди хуб ҳастед, ҳунаратон хеле, не ки ҳамон ҳунара пул кардана ёд гирифтан дар кор. Халқа мо ба ин чиза ёд додан дар кор. ин беҳад зарур. Бояд ки халқи мо фаҳмад ки фиребу найран хати бояд пул кор накунад. Наоборот, хизматрасонии хуб, меҳмоннавозии хуб, мо ба меҳмоннавозӣ мекунад, не ки ҳунари ҳамон меҳмоннавоза пул кардана ёд гирифтан дар кор. ҳамон чиза ёд гирифтан, халқи мо бояд ёд гирад. Ман гум мекунам ки худи халқи мо ки берун буромада надаромада истодааст, барои ҳамон ёд нагирифта истодай. Халқи оддӣ ҳозирам гумон мекунад ки а меҳмонам пул мегирифтӣ? Вай туристай. Вай турист аст, вай бояд пули шумо тиад. Вай меҳмон вақте ки шумо ҳамсинфтона даъват мекунед, вай меҳмон. Вай вақте ки хешатона туй ба даъват мекунед, вай меҳмон. ҳамина фарқияташа фаҳмидан дар кор. Агар ки халқи оддӣ мо салакак уровень зиндагиш камакак баландтар шад ки беруни дарун рафта омадан гирад, равад биёд, дига давлатҳо ба бисёртар рафта биёд, камтар 10% халқ ақаллиё 20% рафта биёд, тез ёд мегирад. Ҳозир ҳамон чи мо омода истодем ҳамон чи мешавам ин чи. Значит як ҳунари дига ки халқи мо бояд ёд гирад, ҳунараша пул кардана ёд гирифтан дар кор. Баъд ҳамин чизе ки мекунед ҳавая утанчонна хушрӯ кардана ёд гирифтан дар кор. Дамилачи отточит кардан дар кор. Дамилачи правилно кардан дар кор. Ман ҳам нигаҳ карда бинед ага бисёр чиза мардуми мо груба мекунам. Мисол баъзе пансионатҳо домоддихои хутомо ба ман мерам, мебинам ки ман одам мебиёрам ҳар сол Тоҷикистон ба 1000 одам зиёд. Ман лично дарсои худам барои ман мебиём, мегардам, мебинам бисёр сервисаш хираманд мекунад. Баъзе чизҳо тамоман хушрӯ кардагини ремонта кардааст, не ки мебинед дароҷ манам плинтусо абоё ҳамина дуруст кардагини. Чиба ки профессионална кор кардан дар кор. Ки ҳамон мелачо чашми одам мезанад. Мумкин ки мо стройкату ман намедонам чи истифода бурдед, не ки ҳамин абделка профессионална кардан дар кор. Агар шумо мехоҳед ки домоддих дошта бошед. Значит панҷум чизе ки бисёр домоддихо кардан дар кор. Ҳамин домоддихо ҷоҳои хуб ба хушрӯ карда, шароит карда, сервис карда, шароит сохтан дар кор ки ҳамон туриста мо қабул кардан тоем. Шароит сохтан дар кор ки ҳамон туриста мо хурсанд карда ҷавоб додан тоем ки ҳамон одам аз дили пур пул монда бураваду бо вақте ки бурафт дига давлатҳо рафт. А дига давлатҳо бо гашта дигаро ба нишон диҳад. Ҳозир ба сабабе ки ҳамин интернет ҳаст, ин мо ба беҳад возможности хуб аст интернет. Чуба ки худи ҳамон туризм худаш муаррифӣ мекунад моя. Мо не худи турист муаррифӣ мекунад моя. Барои ҳамон тамоми ҳамин домоддихои пансиона ҳаракат кунед ки интернет бошад. Ман хотирам баъз якта домоддих ба ман одам овардам, номаша намегум, рафта гуфтам ки интернетата соз кун. Ман аксия додам халқ ба 400 чанда як группам ба 400 чанд одам буд, як группам ба, як группи дигам ба 140 одам буд. Ман ҳамина ба аксия додам ки касе ки бисёртар лайк мегираду бисёртар сурат мекунаду нишон метад интернет ба нисбати ман ҳамин ҷоҳои хуби Тоҷикистону қатъи ман омадагии театруну нисбати ҳамин курси мо касе ки ҳамин кора мекунад гуфтам ман $1000 ма премия метем. Медонед 400 кас 500 кас тапара сурат канда мепартод ин мепар вай представи ки даруни вай ба аз Россия, аз Қазоқистон, аз тамом давлатҳои дунё одам. Вақте ки ваё ин гапа мезанад, мардум дига хел вай қабул мекунад. Барои ҳама қадар мо бояд ки шумо хотем халқи мо бояд ки шароит сохта ҳамон туриста бо қабул кардана ёд гирем мо. Мо бояд шароитҳои хуб созем барои ин чи. Шароитҳои нағз созед. Значит халқи мо бояд ки сервиса ёд гирад, муомила ёд гирад,
забона ёд гирад, забона донистан дар кор. Забона надонед шумо хизматрасонӣ кардан наметавонед. Забони русӣ, англисӣ, забона ёд гиред. Забони тоҷикӣ медонед, шумо хоҳед нахоҳед медонед забони тоҷикӣ. Ҳамин тоҷикӣ худтон ба муомила хушрӯ гап заданам ёд гирифтан дар кор. Основно забони хориҷа ёд гиред барои туризма пеш бибурдан. Баъд шароит созед. домоддихо карданомо дар кор, домоддихои хуб карданомо дар кор. Ин беҳад зарур. Медицински услугаҳои хуб кардан дар кор. Ин беҳад зарур. Барои туризм, барое ки турист биёд, шароит сохтан дар кор. Баъд бисёртар чизҳои миллимо бисёр карданомо дар кор. маҳсулотҳои миллимо, сувенирҳои миллӣ, сувенирҳое ки одамо қаттиш гирифта гардад, сувенирҳое ки хонаш бибарад, тӯҳфа кунад. Ҳамин хел сувенирҳо сохтан дар кор. Мо ба ҳамин чи нест. ҳамон чизҳо, ҳамон сувенирҳам се уровен сохтан дар кор. Барои мардуми оддӣ, туристи оддие ки мисол пулаш камтартар, барои средний уровен, а барои VIP сувенир сохтан дар кор. Ягон майда баъзе ҷоба ман мерам, мехоҳам ки ягон чи тӯҳфа кунам аз Тоҷикистон, ҳамин чиза ман намеёбам. Бовар кунед, ман намеёбам. Мисол акум гирду ман ба одамое ҳаст ки ман ба чизи оддӣ падарка кардан наметавонам. VIP сувенирҳо именно се ягон колорид, национальный колориди худамо қаттӣ. Ин беҳад зарур. ҳамин чизҳо буданаш дар кор. ҳама ба мисол мо вай намебарем ки охи як тоқӣ ҳамин вай ку ҳама ба як сувенирро вай чизе бурдан ки як ҷо бимонад ки бинад, кабинеташ бимонад, як ҷо бимонад ки во бинад дигарро. ҳамин хел фикр карда сохта намо дар кор. Ин чизҳо халқ мекунад. гашта мебием. Ин чизе ки бояд ки халқа мо ёд гирад. Хоб, дидед ҳамин бизнеси туризм ба якчанда блокҳошо ман гуфта гузашта истодиам, ҳамина диққат карда бинедон. Анакун як барьери асосӣ, як проблеми асосӣ барои чи Тоҷикистон ба туристо кам мебиёяд. Тоҷикистон маркетингаш слабе. Дунё Тоҷикистона тасаввуроташ ба ранги Афғонистон мондагӣ. Мардуми бегона, ман ҳамто худотон, ҳамто гӯед ки ҳамто нависед инҷи ба ҳар якте худотон ҳамто нависед Тоҷикистон. Толка росташе нависед. Худотаршдар виҷдони худотон. Қабаташ ба чи тасаввурате, чи каллатон ба тасаввуроте ки мебиёд ҳамин калима нависед. Ман тренингам ба худ дарони мардуми Тоҷикистон ба мардуми худамо ба ҳамин кора кардам. Ман гуфтам Тоҷикистон чӣ хел сарат ба тасаввурот мебиёд? Навис. Хай баъзеш навис Кӯҳсор, оби нағз, баъд мигратсия, то есть мардикорӣ, камбағалӣ, ман ҳамин хел навист. Ҳама худи халқи худи Тоҷикистони худомо. Бегонаам пурсидам. Бегонаам пурсидам. Ман гуфтам толка росташе навис. Безработница, бекор, мардикор, бо мардуми бегуна Россиям нависам, бо як солҳои ман ин 2000-2005 намедонам чи ба Тоҷикистон ҳамаша наркотикатиам ассоатсироват кардан сар кардан тамом дунё ба. Акси чи ба аксе ки баъзе беақл ин корро кард. Аксе ки баъзе бефаҳм, якта беақл тамоми миллата пас мезанад. Ман ин беақлигари халқи мо мана ин дия. Ин маҷбурӣ не, бефаҳмӣ, беҳунарӣ, ин маҷбурӣ не. Манам мардикоре кардаги дар кӯча зиндагӣ кардаги 6 моҳ. Мо ҳамин кора накардем ку ақл боша одам ин кора намекунад. Беақл просто мардум баъзеш. Вақте ки мардуми бегона гуфтам ман дар тренингҳом ба мегӯм ки мана Тоҷикистон шумо ба чӣ тасаввур пайдо меша саратон ба как вы представляете Таджикистан? Гуфтам ман мегӯм нависед как что представляется, воображается. Мисол вақте ки мо мегем японский магнитофон высокое качество, да? Качество бақувваттарин. Ё ки вақте ки мегем ки мисол китайский товар, сразу мо мерам ки сифаташ пастарай. Дуруст? ҳамун тасаввур анамина қабул, майни сари одам ҳамин хел қабул мекунад. Вақте ки ман дига мардуми бегона мегӯм Қазоқистону Россияю дига давлатҳо Тоҷикистон, калимаи Тоҷикистон чӣ хел тасаввурот пайдо мекунед? Нависед ман батед, во менависад. Менависад хубашам, ҳайвашам, менависад бисёртар сразу ҳамин мебинам ки кадом калимаҳо мебурад. Бедность, то есть камбағалӣ, безработница, ҷои кор нест, миграция, то есть мардикорӣ, баъд менависад меҳмоннавоз, культураи бақувват, древняя история, диққат кунед, меҳмоннавоз, древняя история, боду ҳавои хуб, табиати зебо. Ин чӣ гуфта гап?
анаку мо нигоҳ мекунем ҳамон чизое ки ҳам майнаи сари мардуми худамон ба ҳаст, ҳамон чизое ки ҳам мардуми майнаи сари дигаро ба ҳаст. Значи отрицательне ҳозир ҳаст, мисол мигратсия, марди корӣ, безработница, ҷои кор кам, мисол чи ҳамин мардуми бегуна ҳозир ҳамин чиза каллаш ба ҷо шуда мондагӣ, мисол фаҳмидасту дида, аз сабабҳои солҳои 90, солҳои ҷанги гражданӣ гумон мекунанд ки ҳозирам вай Тоҷикистон якаби безопасный набошад ва ҳамин хел фикр мекунанд. Чунки ман ҳамин ҳар сол ага 1000 та одам барам Тоҷикистон, бисёртари ҳамин гапа мо ба мегӯд ки ман гумон мекунам ки ман тасаввур намекунам ки Тоҷикистон ин хелай, ман гумон намекунам ки Тоҷикистон хеле зебо шудай, ман гумон намекунам ки Тоҷикистон ин хеле пеш рафтай. 1000 бор шукр яъне миллату шукри давлата мо вай Душанбе бинед чӣ хеле ободай. бовар кунед ман бисёр давлатҳои дунё мегардам, уже меня ничем не удивишь. Ман бисёр давлатҳои дунё гаштагӣ. Душанбе яке аз шаҳри дилкаштарина, яке аз шаҳри зеботарина, яке аз шаҳри медонед чӣ гум шумо фаҳмед. Ман ин гапа мегӯм на ба ин ки танҳо ман тоҷикам, ватанам ҳасту дилсӯзам, меҳр дорам. бовар кунед яке шаҳре аст ки орзу мекунӣ ки зиндагӣ кунӣ. бовар кунед ана. шумо мисол баъзе шумо мумкин давно Душанбе ба набудед, баромада рафтагед, даромадатон ки дигар ҷо ҳаст, мумкин меҳратон кама. Манам даромадам аз Тоҷикистон нест, ман фақат Тоҷикистон ба инвеститсия мекунам. Дигар давлатҳо пул кор мекунам, Тоҷикистон ҳар сол инвеститсия карда истодем. ҳозир бо як гала чиз сохта истодем ман Тоҷикистонда. чунки ин ватан ай. мо бояд ки ҳамин чизҳои беҳтарине то што ватани мо ҳаст, ҳамин чизҳои халқи дунё ба нишон додана сар кунем, маркетинг ба кор кунем. ҳама чизе ки хиромат кардани мардуми дунё мо нашинохтан аст чӣ? ҳамон чизҳои хубие ки дар Тоҷикистон ҳай, ҳамона ба сабаби интернет дар тамоми дунё паҳн кардани мо дар кор. мисол халқи мо ҳам майни сараш ба хотиртон бай буд, табиати хуб, меҳмоннавоз, фалон чи ҳамин чизҳоя болотар карда майни сари мардуми бегона ба ҳамин чи ҳаст, значи ҳавас сайдинид кардан дар кор. вақте ки ҳамин чиза максимум сайдинид кардед, мусбат боло мешад, аста халқи бисёре омада мегирад. шумо беҳад интернета пур кунедон, суратҳои зебои Тоҷикистон қатӣ, хӯрокаи миллии мо қатӣ, чизҳои миллии мо қатӣ, ҳавасмандаш пайдо мешавад. мо ба ҳамон туристе дар кор аст ки Тоҷикистон маъқулаш шавад, Тоҷикистон ҳавас кунад омадан ба. ин беҳад зарур. гашта мебием, якум барьер, якум проблема ки халқ чӣ ба туристо камаи Тоҷикистон ба ин чӣ гуфтам ман шумо ба сабабаш ин ки Тоҷикистона именно ҳамчун ҷои туризм нашинохта истоданд, аз сабабе ки маркетинг кам. мо ҳамин чиза нишон додана ёд гирифтана мо дар кор. дуюм сабабаш роҳкиро билети самолёт қимат. барои турист билети самолёт қимат. вақти ки коронавирус шуда тамоми давлатҳои дунё риски маҳкам шуду вай, мана Турсия бинед, Турсия Дубай маҳкам накардан. аз сабаби чӣ? чунки як қисми асосии даромадашон аз туризм. ин як. дуюм, Москва Истанбул билет 2000 ме 3000 рубл. шумо представид мекунед, ин 20 доллар ме 30 доллар. чӣ ба? ё 4000 ме ё 3000 ме, ами хеле тамоман копейка. чӣ ба ки аз ин ҳисоб государстве ҳамин Турсия сахт контрол мекунад ки Россия халқи бисёре. основном доли туристое ки Турсия мебиёд, мумкин 50% Россия омада истода бошад. нагиша Европа и Германия дигар давлатҳо 50% ҳамин мумкин Россия бошад. барамон резко пас кунедон ки ҳаваё биён. чӣ ба ки итак коронавирус туристо кам, итак пансионато ҳаме вай пансионато содержат кардан дар кор, ҷои кор, налог, ҳамин даромад кохи халқ ба резко билета кам кардан. аммо ба Тоҷикистон ба ин кора кардан натониста истодем. аз сабаби чӣ? чӣ ба ки мо 20 авиакомпания надорем. 2 авиакомпания буд, якташ банкрот шуд, ҳозир якта Somon Air мондагӣ. ҳаме рейсҳо нест. бисёр рейсҳоя иностранни авиакомпания аста мо гирифтанд. чӣ ба ки ҳамон уровне мо кардан натоистем. ҳамон уровне нашуда истодай. она мо фаҳмидано мо дар кор. ман ҳозир дар бораи авиабизнес гуфта истодагим не. ман дигар чиз мехоҳам ки гап занам.
дар бораи дигар чӣ мехоҳам ки гум ин чи унҷи шудагӣ чи нӯшдагӣ ин авиакомпания кушодан ҳар якти шумо ба зӯратон намерасад ин чи ҳаман ба осон нест барои ҳамон ин як тараф ин дар ин бора гап намезанем мо дар бораи дигар чӣ гуфтанем ман дар бораи чӣ гуфтам дар бораи туризм чӣ хел кардана мо дар кор ки ҳамин барьер ҳаст ҳамин мушкиле ҳаст не ки мо чӣ хел кунем кадом стратегия истифода барем ки главный турист биёд мо ба яке аз барьери сабаби асосие ки ҳаст ин билет нархи билет значит чико кардан дар кор ҳар яктотон ки мехоҳед ки бизнеси туризм кушоед филиалатона кушоед дар ӯзбекистон дар қирғизистон чӣ ба ман анализ карда дида биромадам ки давлатҳои азия сингапур малайзия борнео тайван мана ин давлатҳо камбоҷа як сабаби асосии пешравиш худи регион пешрафтагӣ регион ин чӣ гуфтаги гап ин гуфтаги гап ки мисол одам билет мегирад парида мерад мисол гӯем ё малайзия ё сингапур ҳамон ҷоя 20 рӯзба ё 10 рӯзба як чанда ҳамон давлатҳои ҷоҳои асосия мегардад баъд гашта мебиёд чиба ки арзонаш мефурод раҳкиро якумин боре ки ҳамчун туризм ҳамчун турист ман худам рафтагӣ будам манам ҳамин хел кардам ман рафта фур омадам сингапур аунҷи гашта омадам малайзия аунҷи гашта омадам борнео баъд гашта омадам то есть як чанда чӯя дида баъд омадам дигар давлатҳо рафтам ман бангкок дигар ҷоҳоша гашта тайванду як чанда давлатҳоша гашта камбоҷа дигар ветнам инҷи баъд бо гашта он чиба ки як бор вақте ки ҳамчун туризм меравед шумо ба арзон мефурод ин чӣ гуфтаги гап билети ҳамон турист арзон мешавад резко барои ҳамон шумо филиалатона кушоед ё ки партнёра ёбед компания ки ӯзбекистон ба кор мекунад компания ки қирғизистон ба кор мекунад ана ҳамон муддат ба мо туристе ки тоҷикистон ба мебиёд меёбем аз даруни ва туристе ки мехоҳад ки тоҷикистон маъқулаш аст мо ҳавая меёбем аз ҳисоби маркетинга мо вақте ки мо тоҷикистона позитсионир кардан гирифтем дунё ба мо меёбем не ки вақте ки мо позитсионир кардем ки хоҳе ки саломатида вастана мекунӣ тоҷикистон биё хоҳе ки семейни отдих кунӣ тоҷикистон биё баъд мо таърихи бузургам дорем культури хоҳе ки история нақс фаҳмӣ история тоҷиков ман ин чизҳои культура исторически местаҳоя возобновит карда соз карда ина нишон додан дар кор баъд ан ҳамин сабаба ки вақте ки мо ина нишон додана сар кардем мо ҳамон туристе ки тоҷикистон маъқулаш аст ҳавая меёбем ин мумкин ки 60% мешавад мумкин ки 40% мешавад мумкин 50% турист мебиёд тоҷикистон не ки як қисми дигар барои зиёд кардани шумораи туристҳои мо як қисми дигар ҳаракат карда филиалҳои қирғизистону тоҷикистон мо доштан дар кор ки ҳамон туристе ки мехоҳад ки пули кам қатъи бисёртар ҷоя бинад вай ба ин чи выгодне ки ҳай значит чӣ кор мекунед маршрут парида мебиёд тоҷикистон ҳам тоҷикистонро мебинед гашта шумо метавонед ки ӯзбекистон қати рафта буромада буравед ё ки гашта омада қирғизистон қати буромада буравед ман бисёр туристое ки ҳамон горни туризме ки хутомо ба мебиёд ман диданам ҳаво мебиёд мефурод самарқанд бисёраша мехел мебиёд мефурод ташкент мебиёд самарқанд аунҷи мебиёд ҳафткули вай қати панҷикен қати мебиёд мефурод искандаркул мерад помир ҳамто мебурод мебуравад дидед вақте ки шумо партнёре сар мекунед ӯзбекистону қирғизистон қати ё ки филиалҳо мекушед ё ки контракт мебандед меҳмонхонаҳои ҳамон ҷо қате ки худтон қабул мекунед туристатона унҷиба месапровождат мекунед даромади шумо ман гарантия медиҳам ки 5 баробар зиёд мешавад ҳам шумораи туристҳо дар тоҷикистон зиёд мешавад мумкин ки 40-50% мо туристе меёбем ки худи тоҷикистон маъқулаш аст тоҷикистон мебиёд одновременно 50% ё 30% дига меёбем ҳамоне ки мехоҳад ки билет ба арзонтатар ба биёд пули камтатар расход кунад якбора як чанда ҷоя дида буравад вес средняя азия дида буравад ҳамин кора кардана ёд гиред давлатҳои ҳамсоя қати кор кардана ёд гиред ман ҳисоб кардагӣ як сола даромади туризм зиёда аз 4 миллиард шудан метавонад агар ки правилни стратегия қати равад мардуми мо халқа мо ёд гирад бовар кунед давлата мо ин шароита уже сохтагӣ ҳаст ин возможностҳоя уже додагӣ ҳаст просто аз сабабе ки халқ намедонад халқ ҳавас надорад халқ бовар намекунад ҳамин чӣ ба накарда истодааст карда истодааст яктан имтиҳо не ки як гул ду гул қати баҳор сохтан намешавад массава кардан дар кор шумо бояд бовар кунед ки ҳамин давлати мо ҳама қадар шароитҳои хуб сохтагие ки қонунҳои хубе дорад ки
бовар кунед ана. ман омӯхта истодиам. просто халқи мо ҳамин чиза аз сабабе ки худаш бовариш нест, аз сабабе ки худаш ҳамин чиза накардааст, доимо майнаи сараш ба медонед чи ай? майнаи сараш ба солҳои 90-ум, солҳои 2000-ум мондагӣ ин намешавад, ин намемонад, ин хел буд гуфта мемонад. Медонед, ман ҳамин ҷиба ман ҳамин расма ҳозир ки мемонам, Диловаршоҳ ҳамин расми медодагӣ ба мон. аспа якчанд маротиба бастагӣ, мех кардагӣ, дарахт ба бастагӣ. вақте ки ҳамин гуҷое ба ки ҳамин нухта мегӯем мо, ҳамин респончаи аспа бандед, дарахт ба бошад ё ки мех карда замин бастагӣ, аспа одат кардагӣ ки ҳамин ягон ҷой банда ҳеҷ ҷо рафтан наметавад. ҳозир ман шумо ба ҳамин сурата нишон ти Диловарҷон, ҳамин аспа стул ба бастан, стули пластмасса бибин. асп аз сабабе ки майнаи сараш ба ҳаст ки вақташ ба ҳамин хел баста будан, ман ина серавно канда карда рафтан наметавам, зӯрам намерасад, стул ба бастан акун, кӯдак оварда стул ба бандад, ҳамон ба бовар мекунад. баъзе халқи мо ҳозир ҳамин хел майнаи сараш ҳамон солҳои 90-ум набудага, солҳои 2000-ум набудага гумон мекунад ки ҳозирам ҳамон хел аст, ҳозирам намешавад. не, замона дигар ай, замона дигар шудагиай. одами ҳунарманд ҳозир халқи мо ба беҳад даркор ай. давлати мо беҳад дастгирӣ мекунад. ҳозир агар ки шумо дар ҳақиқат аз сидқи дил ҳунарманд бошеду хизмат кунед, омода кунед он, ақиб ба напартед, дур нагурезед, чи ба ки баъд пушаймон мешавед. ҳамин 10 соли оянда барои Тоҷикистон як фундаменталне барои рости экономика, культура, медицина, сельское хозяйство, туризм, промышленности, ҳамин 10 солае ки ҳозир ҳай проривнии годи, а хотиротон набурад. баъд аз 10 сол шумо сахт пушаймон мешавед агар ки ҳозир сар накардед. чиба ки ҳозирам пули камқатӣ ин кора кардан мешавад, баъд аз 10 сол кардан наметавонед. чӣ хеле ки ҳамин гесо мо аз солҳои 90-ум сар мекардем, ага ҳама ба тафтиш буд эсенге ҳамин гесоя метавонистем сохтан ҳамон солҳои 90-ум. агар ки мо ҷанг намекардему, муросо карда ҳамин гесоя месохтем, мо ба арзон мефурӯмад. ҳозир ҳамин гесоя кардан 10 баробар 20 баробар қимат ай. чем солҳои 90-ум. ҳозирам бошад ҳамин хел. ман ҳамин промышленность, сельское хозяйство, гуфтам ки культура, медицина, туризм, любое ҳамин направлениҳо ба ҳозир Тоҷикистон ба шанс ҳай. пули бисёр қаттини ҳамин чизҳоя сар карда аста кардан. баъд аз 10 сол ин чизҳо ҳама қимат мешавад ки бовар кунед ана. ҳамватанони азизу гиромӣ, ман умедворам ки маслиҳатҳое ки ман метиҳам ба шумо фоида мебиёрад. умедворам ки аз дарони шумо якчанди шумо мебурад ки ҳамин соҳа ба именно соҳаи туризм ба меҳнат мекунад. кадомаетон ки хоҳед ки ҳамин соҳаи туризм ба профессионально ёд гиред, ман отдельный дарсам мекушам. Тоҷикистон ба рафта специально 5 рӯза ё 10 рӯза отдельный дарс мекушам барои ҳамин кора профессионально ёд додан. аз даронатон ман мехоҳам ки 10-20 компания турист именно туристически ёд мегирифтагия, даже за граница худам пули худам хати мехононам, даже лишь би ки шумо ёд гиретон. чиба ки ин чи барои ватан ай, барои ватан кардан дар кор. то боздид 100 сола шавед.